Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ҳамаи шумо хуш омадед ба канали мо, яъне канали Фирӯза влог. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯз ман барои завтрак хостам ки барои шавҳарам як намуд рогалики резонаки болаззат бо себ ва чормағз омода кунам. Дар описанияи видеом ҳамаша фаҳмондагӣ ҳастам ки чӣ қадар, чанд қошуқча, ҳамаша хушрӯ карда фаҳмондагӣ ҳастам ки барои ҳамин хамир рогалик чиҳо меравад. Дӯстони азиз, камтар мо дар табақчаи худамо орд мегирем. Шумо метавонед 200 грамм маргаринро истифода баред. Аз он сабаб ки маргарини ман аллакай кам мондагӣ буд, нимаш, барои ҳамин танҳо ҳамин нимаша истифода бурдам. Барои ин нимта маргарин мо якта зардии тухм ҳеҷ вақт намеандозем. Аз хамир бӯи тухм мебарояд. Баъд нимта бошад маргарин, значит мо нимта зардии тухм меандозем. Камтар орд мегирем. Мо аз тёрка намун яхтак маргаринро мегузаронем. Шакар лозим намешавад, барои ин ки мо сахарная пудра мекунем дар болояш. Ва баъдан ба ман қаймоқ лозим шуд 20%. Дӯстони азиз, 25% ҳам мешавад қаймоқ. Аз вай ман нимта майда қаймоқҳо ҳастанд ку фарқаш нест чӣ қаринаш ки бошад, танҳо нимаша меандозед. Нимта зардии тухм меандозед. Баъд разрехитель ним қошуқча андохта хамирро мулоим мегирем. Дӯстони азиз, ордро дар раванди ҳамин хамир гирифтан кам кам меандозем ки хамири мо бояд сахт нашавад. ҳозир шумо дар раванди видеои ман мебинед ки хамир чӣ тавр шудааст. Оста оста ҳамин хамирро гирифта онро як намуд карда дар даруни пакет гузошта дар холодильник дар давоми 3-4 соат мемонем. Бояд хамири мо дар холодильник истад. дӯстон, дӯстони азиз, барои начинкаи рогалики мо дута себи аз тёрка гузарондагӣ ширинаш, камтарак чормағз, якта ванилии сахар ва сахарная пудра дар кор мешавад. ҳозир бошад аллакай 3 соат гузаштагӣ хамири мо дар холодильник буд. ҳозир ман онро гирифтам, хамирро ба 4 тақсим мекунем ва баъдан ҳамаи ҳамон қисмҳояшро хушрӯ ҳамвор карда онро боз ба 8 қисм бурида дар дарунаш ҳамин начинкаҳоро андохта онро хушрӯ мепечонем. ҳозир ҳамашро худатон мебинед ки ман чӣ хел карда истодаам. баъдан дӯстони азиз, ман мехостам ба 1-2 комментарияҳои ба ман навиштагӣ ҷавоб бидиҳам. Албатта ташаккури зиёд барои ҳамаи обуначиҳои ман, дӯстон, ки дастгирӣ мекунед, суханҳои хуб гап мезанед, суханҳои хуб менависед, суханҳои нек мегӯед бароям. Ман беҳад миннатдор ҳастам. Чӣ хеле ки мебинам подписчикони ман бисёраш, дӯстон, ҳамин қадар одамони хуб ҳастанд ки фақат гапҳои хуб гап мезананд, ягон гапҳои қабеҳ бароям гап намезананд. Лекин албатта аз даруни одамон боз мебарояд чунин одамоне ки боз ҳамун заҳрашонро чаконда ягон сухани бад мегӯянд. Ман барои чунин одамон гуфтанӣ ҳастам ки дӯстони азиз, ман як зани коргар ҳастам. Ман дар давлат кор мекунам. Аз он берун боз ҳаракат мекунам ки дар хона боз ягон чӣ пазам. Ҳар он чизе ки ман мепазам, хонаводаи ман, шавҳари ман розӣ аст, бо лаззат мепазам. Ба худам низ беҳад маъқул аст. дӯстон, чизе ки дилам мекашад ман ҳамонро омода мекунам ва баъдан боз ҳаракат мекунам ки ҳамон обуначиҳои ман дар комментария мегӯянд апаҷон инро пазед ё ин ки хоҳарҷон инро пазед, ман ҳаракат мекунам боз онҳоро пухта нишон бидиҳам.
албатта ҳар як зан ин ҳунарҳоро дорад. Ман намегӯям ки надорад. Баъзан занҳо мумкин ки будагист ҳамон одамоне ки ҳамин ҳунарҳоро надоранд, дӯстони азиз, ва баъдан нишаста дар комментариҳо гапҳои қабеҳ мезананд. Ман чунин одамҳоро дӯстон албатта ки ҷавоб медиҳам. Посухи бад ман ба ҳеҷ кас намедиҳам, барои он ки худо худаш гуфтааст ки дили ягон бандаро ранҷондан лозим нест. Ин гуноҳ аст. Ман дили ҳеҷ касро намеранҷонам, фақат мегирам заблокировать мекунам. дӯстони азиз, ана гуфтанӣ ҳастам ки дар влогҳои ояндаам боз як подписчики ман гуфта гиптанд ки турецкая самбусаи туркӣ пухта нишон бидиҳед. Албатта хоҳарҷон, ман як рӯз насиб бошад, ҳамон рӯзе ки ман камтар бекор мешавам, ҳамон намуди самбусаи туркӣ пухта баҳри шумо нишон медиҳам. Ман он самбусаҳои туркӣ ки мо аз магазину бозорҳое ки дар ҳамин давлата мо мехарем, ман он намудашро тайёр намекунам. Ман аз рустӣ самбусаи туркӣ ки дар Турсия истеъмол мекунанд, ҳамонро пухта нишон медиҳам. Худо хоҳад насиб. дӯстони азиз, ҳозир бошад ана боз менависанд ки ягон чизи вай пас қиинтар пас мегӯянд ё ин ки ягон чизи необычный пас мегӯянд. Ман ростӣ намефаҳмам. дӯстон, ҳар он чизе ки бар ман хонаводаам мегӯяд ки ҳамин чизро пас, ман ҳамонро мепазам. дӯстони азиз, агар ки ҳамон одамоне ки мехоҳанд ки ман ранги кадбону пазам ё ин ки хел профессиональный вай бурин кондитер бурин пазам, ба онҳо ман маслиҳат медиҳам ки дӯстони азиз, шумо ҳамон каналҳои профессиональни кондитероя тамошо кунед. Влоги ман ин влоги як духтари оддӣ аст. Ман ҳаррӯза ҳаёти худамро, ҳаррӯза истеъмол мекардаги хӯрокҳоямро, шириниҳоямро ба шумо нишон медиҳам. Аммо ман боз ҳаракат мекунам ки наворҳои хубтар, беҳтар баҳри шумо нишон бидиҳам. ана раҳмати калон, дӯстони азиз, ки бо ман ҳастед, маро дастгирӣ мекунед, канали маро дастгирӣ мекунед. Ин як хоббии ман аст. Ман мехоҳам ки обуначиҳоям зиёд гарданд. Ин як хоббии ман буд, дӯстони азиз. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. раҳмати калон. беҳад хурсанд мешавам ки шумо гапҳои хуб бароям мегӯед. худоҷон аз ҳамаи шумо розӣ бошад, дӯстон, ва инак навори худамонро давом медиҳем. дӯстони азиз, ҳозир сахарнаи пудраро омода мекунем. Дар як пакет ман ягон 10 қошуқ сахарнаи пудра мегирам. ин нагла аст, дӯстон. агар ки рогаликҳои шумо бисёр бошад, шумо бояд бисёртар гиред. ва баъдан ванили сахар ним қошуқча гирифта дар уни ҳамин пудра ба андохта хушрӯ онро омехта мекунем. барои чӣ, дӯстон? ҳар он вақте ки рогаликҳои мо омода мешавад, онҳоро гарм ана ҳамин пакет ба андохта хушрӯ омехта карда ва баъдан дар табақча, дар тарелка мегузорем. агар ки рогалики мо гармтар боша, гарм ҳамин сахарнаи пудраро омехта кунем, сахарнаи пудра хушрӯ ба худаш кашида мегирад, боз ҳам болаззат мешавад, дӯстон. ва боз мехоҳам гӯям ки барои чӣ ман ванилинро сахарнаи пудра омехта кардам. ҳам бӯяш хуб мешавад, ҳам боз таъмаш, маззаш беҳтар мешавад, дӯстони азиз. ана ҳозир мо омода кардем ҳама чиро. рогаликро бошад аз духовка мебарорем ва баъдан дар давоми видео боз нишон медиҳам ки онро чӣ тавр мо омехта карда дар тарелка мегузорем. Let's become whole again, proud again, 'cause I swear with firm belief in our hearts we can bring back the glory of our past. My ummah, he will say Rasulullah, even though we've strayed from him and his way. Look at where we were, look at where we are. Tell me, is this how he'd wanted to be? Oh no,
let's bring back our glory. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Let us see daylight again, once дӯстони азиз, ин буд як завтре ки ман барои шавҳарам оилаам. раҳмати калон барои дастгирии ҳамаи шумо. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бимонед. хайр.